Tendensiya дар тамоми ҷаҳон рафта сар қиматшавӣ. Ин сол аби ҳукумат ҳам нест, аби ягон кас нест, тенденсия рафта сар мехоҳад. ҳукумат ҳам мефурад ки зиндагии мардум беҳбудӣ шавад, хуб шавад, ҳаракат кардестанд, ки дар асл ин дар умум қимати рафта сар дар ҷаҳон. ҳаракат мекунем иншоалло, хали асос тинҷӣ бошад. асос тинҷӣ аст, неъмати бебаҳои одам тинҷӣ. асос тинҷӣ бошад, вайш мешавад. аз зиндагиро як балок, як гилош карда кашида мебарем. дар ин ҳолат бояд одам бештар захира кунад, мисол барои 5-6 моҳ, то ки вазъиятҳо пас ба зеб шавад. шумо худтон метавонед ҳамин кора карда? Ник шароитша надорем, бояд бикунем, шароитша надорем. Намераса? Шароитмон намераса, ник бояд шавад, барои ки вазъият безеб маълум нест чанд қай дега меша. барои ин бояд захира дошта боша, хуб аст. ҳар кас имкон надорад ба ин ки ҳар рӯз мисол ҳар моҳ захира кунад, барои ки ҳозир вазъияти худтон медонед ки чӣ қадр қимат шуда рафтааст, рӯз ба рӯз нарху наво баланд шуда рафта истодааст. бояд аз фикри кишоварзӣ бояд бошад, санъаткунонӣ худшо бояд зиёдтар кунад, бояд корхонаҳоро бояд зиёд кунем, кишоварзиро бояд бештар кунем. дастигар набояд бошад, бояд ҳар ки бояд фикри ояндаи худаш бошад. Карданмон дар кор барои ки фарзандо набиро ҳама юро фикрша кардан дар кор. Хай қиматда чӣ кор мекунем, маҷбур шида бачаҳо Россия рафта кор кардесиян. Ай Россия хай худо баракатшон бутӣ ягом сурое ки зиндагиёмона пеш бурдесем. Хай шукронаи президенти муҳтарамон ки мисол ҳама тарафа тинч, амонӣ, осудагӣ дастгирӣ кардеста. Ма намефорадин. Чунки мо пенсия мегирем, пенсия мо чӣ қадар майда 250 сомон чӣ вай? Ҳичи намешуд. Ман намедонам ин. Ма ҳеҷ ки ба намефорад. Ако чӣ кор карданам ман намедонам. Мумкин вай баланд мекунанд ойлика ёки пенсия баланд мекардагистиян. чораи охир букунанд ки ин бор зиёд шавад, нархҳо паст шавад. Боз ин нархҳо беҳад баланд аст.